раёсати иттифоқи тоҷикматлубот ҷиҳати иҷрои қарори ҳукумати ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи саривақт омода намудани соҳаҳои иқтисодиёт ва иҷтимоиёти ҷумҳурӣ барои фаъолияти мунтазам ва самарабахш дар давраи тирамоҳу зимистони солҳои 2023-2024 ҳамаи амборҳо, сардхонаҳо ва лавозимоти заруриро омода намуда, дар онҳо 2305 тонна маҳсулоти кишоварзӣ захира намуд. фурӯши маҳсулоти захиравӣ аз 1 декабри соли гузашта оғоз гашт. ин нуктаро Хуршед Раҳмонализода, муовини раиси раёсати иттифоқи тоҷикматлубот, зимни нишасти матбуотӣ ба хабарнигорон иброз дошт. барои хариди воситаҳои асосӣ, корҳои ободонии созандагӣ, навсозӣ ва таъмиру бинову иншооти соҳа 15,1 миллион сомонӣ ҷудо гашт. аз ҷумла барои навсозӣ ва таъмири иншооти дохили бозорҳои ҷамъиятҳои матлуботи шаҳрҳои Турсунзода 817 000 сомонӣ, Ваҳдат 599 000 сомонӣ, Ҳисор 118 000 сомонӣ, ноҳияи Варзоб 147 000 сомонӣ, инчунин таъмиру тармими биноҳои таълимӣ ва хариду воситаҳои асосӣ барои Донишгоҳи давлатии тиҷорати Тоҷикистон 1,9 миллион сомонӣ, донишкадаи иқтисод ва савдои шаҳри Хуҷанд 167 000 сомонӣ ва литсеи назди Донишгоҳи давлатии тиҷорат 127 000 сомонӣ харҷ гардид. аз ҳисоби сохта ба истифода додан ва таъмири бинову иншоот дар ташкилоту муассисаҳои иттифоқи тоҷикматлубот ба аҳолӣ 145 ҷойи нави корӣ муҳайё гашт. дар соҳа ҳама гуна пардохтҳо ба таври ғайринақдӣ ба роҳ монда шуд. пешниҳоди ҷолибу хуб аст нисбати захира кардани дусола маҳсулот, лекин хуб мешуд ба як лаи чиз не сохтор не муроҷиати сарвари давлат ба тамоми шаҳрвандон аст ки ҳар як кадоми мо дар хоҷагидори худмон ҳамин корро пеш барем, захира кунем дусола маҳсулот. мо ки тамоми маблағмомона танҳо ба захираи маҳсулот ҷалб кунем, агар ягон корои аз навсозӣ ҳеҷ бурда намешавад. мутаассифона ин маблағ бо гуфта истодам ки ин як ташкилоти ҷамъиятӣ хоҷагидорӣ ҳаст ки тоқа маблағҳои худаш қати дар доираи имконатҳои худаш истифода мебарад ва ба мардум хизмат мерасонад. баъзеҳо мегӯянд ки хеле маҳсулот 2 сол хай бигзор, мо картошка захира карда наметавонем, ва чизое ки тез вайрон мешавад намешавад, лекин ғалладонагӣ мешавад, любиёдонагиҳо мешавад, намак мешавад, шакар мешавад, равған мешавад. аксарияти то бигзор хӯроки чорум бошад, ҳамро захира карда монданд.